ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷ. Ман Шаҳром. айни замон қарор дорем дар Гипразем тамошобинони гиромӣ. аз ин тараф деҳқон бозор мешавад, яъне бозори Гипразем, боло равем мардон мешавад ва ба тарафи рост гардем бозори Корвон мешавад. дӯстони азиз, дар ин ҷо маркази савдои Самира Чимтепа мешавад ва хонаи имрӯзамон дар ҳамин минтақа ҷойгир аст, яъне дар военни гарадок. марҳамат, бисёри бадгап намезанем, рафтем. аз ин ҷо мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо мактаби 91, дар рӯ паруш бозорчаи Вориси Сомон. хонаи имрӯзамон дар ҳамин минтақа ҷойгир аст дӯстони азиз, назди заправкаи Фароз ва канечкаи маршруткаву автобусҳо. дар назди мактаб боз бунгоҳи тиббиам ҳаст дӯстони азиз. дар ин ҷо магазин, маркази савдову аптекаву дигар чиз, ҳама чиз дар назди ҳамин минтақа ҳаст дӯстони азиз. марҳамат. дар ин тараф бозори Вориси Сомон, рӯ ба рушда мактаб, заправкаи Фароз, канечкаи маршруткаву автобусҳо ва дар назди ҳамин минтақа хонаи имрӯзамон аст дӯстони азиз. дар пушти сенздаи ташковуда навастройка мебошад. канечкаи автобусҳо, заправкаи Фароз, дар назди бино боз як детский площадка ҳаст дӯстони азиз. раҳи мошингард, детский площадка. дар назди бино боз шустушӯи нақлиёт аст. дар ин ҷо супермаркет мешавад. нонвои хонаам дар наздаш аст дӯстони азиз. ман амин бинои имрӯзаамон аст. марҳамат тамошобинони гиромӣ, бинои истиқоматӣ мебошад. навастройка аз 6 ошёна иборат аст. хонаи имрӯзамон дар 6 ошёнаш ҷойгир аст. трезош аз он тараф мебошад дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 44 метри квадратӣ. як хонага ба ду хонага табдил додагиянд. дар 6 ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад. лекин дӯстони азиз, хона мансард нест. аз болои хона боз мансард ҳам ҳаст. мансард дари алоҳида дорад дӯстони азиз. полноценный ошёна мебошад. марҳамат, хонаро абзор мекунем дӯстони азиз. навормона ҳатман та охира тамошо кунед. баъди сабти ҳуҷраҳо нархи хонаро эълон мекунем. хона срочна фурӯшӣ мебошад. марҳамат, дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳамом, кухни яъне ошхона якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона боз кладовоям дорад дӯстони азиз. марҳамат, дар ин ҷо мебошад. метавонем ба ҳазур ҷои чизмонитон кунем. навастройка мебошад. потолокош калон аст. хона таъмир дорад ва бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат, шурӯъ мекунем аз ҳоҷатхонаву ҳамом. марҳамат дӯстони азиз, ҳоҷатхонаву ҳамом мебошад. хотиррасо мекунем ки хона бо барқ ва об умуман мушкилӣ надорад. ҳама вақта мебошад ва чизе ки дар навор мебинен ҳамашон меистанд, яъне мошинаи ҷумашӯӣ меистад ва дигар мебелу техникае ки бадтар нишон медиҳем, ҳамашон меистанд дӯстони азиз. хонара мехарен, медурену зиндагӣ мекунем. ва инҷо дӯстони гиромӣ ошхона яъне кухни мебошад. яхдон, кухни гарнитур ҳамаш меистад. об ҳама вақта, барқам ҳама вақта мебошад дӯстони азиз. ва ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спални мебошад дӯстони азиз. спални гарнитур меистад. ҳуҷраҳо таъмир доранд. ин ҳуҷра дар дарунаш боз трезаам дорад дӯстони азиз. марҳамат, мегузорем ба дуюм ҳуҷра. ва ин ҷо дӯстони азиз меҳмонхона мебошад, яъне дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. 6.5 баста мебошад дӯстони азиз. масоҳати ҳуҷра калон аст. телевизор, кондитсионер ҳамааш меистад дӯстони азиз. хона таъмир дорад. тамошобинони гиромӣ, дар назди хона мактаб, садик, масҷид, магазинҳо,
ду та бозор дӯстони азиз. Якумаш бозорчаи вориси Сомон ва дуюмгиш бозори деҳқонбозор мебошад дӯстони азиз, яъне бозори Гипразем. Ҳамаашон дар наздикии хона ҳаст. Назди канечкаи маршрутка бо автобусҳо, бо транспорт умуман мушкилӣ нест. Ва меҳмонхона дӯстони азиз боз балкончаам дорад. Ина дӯстони азиз балкони меҳмонхона мебошад. Инҷа дӯстони азиз як детский площадка ҳаст. Дар ин ҷо каничкаи автобусҳо, заправкаи Фарос ва болотар да мактаб аст ва бозори вориси Сомон дар рӯ парои ҳамон мактаб. Боз болотарак равем, бозори Гипразем мешавад, яъне деҳқонбозор. Хулас дар ин минтақа дар назди хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст дӯстони азиз. нархи хона бошад 270 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Домтиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед дӯстони азиз. Нархи хона савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона чӣ хеле ки гуфтем дар рӯи экран. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. Агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва рақамҳои барои реклама 97 455 15 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.